салом алейкум апа хайрони азиз, мехоҳам дар ҳамаи шумо як кори беҳтарин пешниҳод кунам. Шумо тариқи телефон метавонед даромади хеле хуб дошта бошед. Як моҳа даромади ман 6000 сомон аст. ин ягон ҷош дуруғ нестай. Ман тариқи телефон корма пеш мебарам ва дар як моҳ 6000 сомон ойлик мегирам. ҳар 20 рӯзда ойликҳои мо мебирояд. ҳар 20 рӯзда даромади ман ойлики ман 4000 сомон аст. агар хоҳиши кор кардан дошта бошед, номере ки дар рӯи экран мемонанд бинависед. ман кора дар шумо мефаҳмонам. метавонед тариқи телефон кортона пеш баред. кор дар компания Faberlic. фақат хариду фурӯш фикр накунед, шумо хариду фурӯш нестаед дар инҷа. шумо метавонед чизҳои даркори хонатона харидорӣ кунед ва плюс ин қадар ойликҳои калон гиред дар компания. барои команда сохтан пешравӣ кардан ҳамаи ҳамёда ман дар шумо ёрдам мекунам. мефаҳмонам кора чӣ хел пешравӣ мекунед. баъд касе ки дар командаи ман мебиёад регистрация мешава, первишакша мегзара, яъне ки якум бор харид мекунад, аз тарафи ман бо як падаркарак метавонад ки гирад. номерое ки рӯи экрана мемонам ватсап дорам. бинависед, фақат занҳо, духтаракҳо кора ба пуррагӣ мефаҳмонанд.